Пай. Бо QR-коди Душанбе Сити ҳамаи намуди пардохтҳо хеле осон, қулай ва бехатар. Бачаҳо ёрдам дар кор ми? Не, не, бошну рама. Ако яхте оботону хӯрам алаш. Мана, мана, бемалол. Оби сиём бидасан. А. Ин роҳ рафта ратостасан кун бе ёрдам дар кор мефтам. Не, не, рама, ту рама. Ин гипс шуда будам я, баъди гипс хеле азоб ку роҳ рафтан. Не, не, гипс шудагиш не. Аю авария шуда, операция шуда ми почкишонам бу барои. Авария шудагиш не. Ай зеби хел тета пой кардам ша ёд додоси чумо. Ин думан самоизоляция шуд ку. Ҳамон хонаш пешта роҳ рафтан аёдаш буром дастим бача. Ҳамон ози ёд олоси. Не, не, рама, кисе ки гӯш кун, оз ки мекоз мерем. Кине, оп, оп, оп.